ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ба ҳасаб роӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон поделиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якам хонаи фурӯшӣ. Якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар кӯчаи Рӯдакӣ гуфтагӣ аст, назди стадион ва назди рӯпарӯи бозори стройматериал мешавад, рӯпарӯи ЗАГС, яъне ки ҷойшон нафаҳмед, аз соҳибашон мегӯянд ки ҷойи беҳтарин аст. хоб 5.5 сотиқ замин дорад ки 3 дар хонаи веремика кардагӣ тайёр ки боз 4 дар дигада хонада фундамент рехтагӣ тайёр аст ки подвал, бассейн, ошхона, баня ҳамаш қоидави аст. 3 дар хонаш ремонт кардагӣ аст, падабой тайёр аст, гирди хона полни худ маҳкам, об, свет дорад. дӯстон, ҷои беҳтарин ки лаби роҳ даст, пешида мағоза, масҷид, мактаб, стадион, ҷои ЗАГС ва бозори стройматериал, ҳамин хел чизо ҳаст. бо нархи $25,000 фурӯхта мешавад. боз арзон ва муомилаи хуб мекунем, мегӯяд соҳибшон. вариантҳои алиши ҳам ҳаст. ягон квартираи хона мега аз территорияи шаҳри Душанбе бошад, алиш мешавад. хона ҳуҷҷат дорад, сертификат дорад, 100%. обшим 7 дар хона мешавад. 3 дар хонаш веремика тайёр аст ки падабой тайёр аст, бо 3 дар дига хонада фундамент, яъне ки 4 дар дига фундамент рехтагӣ, бассейн ҳам дорад. ҳамаш қоидави, яъне падвал ҳам дорад. кадомитон мехаред, марҳамат, тамос гирен, рақамошо 24 соат кор мекунад. аз шумо хоҳиш ки лайк камонед ва навори моро имконият бошад дар ватсапи мо поделиса кунед. шумо агар дошта бошед намхар рекламаҳо роя кунед, албатта мо дар фурӯш, яъне ки эълонда мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Гулистон, яъне ки пеши циркда, пеши назди амонатбонк да мега соҳибшон. духонага квартира аст. дӯстони азиз, дар 10-ум ошина қарор дорад. 44 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни, отоплени, лифтшам кор мекунад. дар пеши квартира мега амонатбанки калон, мактаб, садиқ дар наздаш аст. ремонти замонавӣ. 10-ум ошина 44 квадрат духонага, лифт ҳамаш кор мекунад. бо нархи 310,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдо ҳам дорад дар назди квартира. ба кадоми шумо дӯстони азиз ки маъқул ки бошад, марҳамат метавонед ки дар рақамҳои поёмда занг занед, бештар маълумот чагирем. аз шумо хоҳиш дорам ки фақат одамони харидор. об, свет мега пасиян аст ва лифтшам пасияни кор мекунад. ҷои беҳтарин ки пеши цирк, яъне Гулистон. лайка фаромӯш накунед, имконият бошад навори моро силкаша дар ватсапи мотон поделиса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар қилъаи 6-ум гуфтагӣ аст. соҳибшон 6 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ ки хонаҳош временка ремонт дорад. соҳибшон мегӯяд не ки нашуд об ягон маълумот нест, не ки свет дорад, мегӯяд соҳибшон. бо дигар маълумот чамед, дар наздикиш одамо зиндагӣ доранд. гирди хона хай ҳуй аст ки бои қақум санг дорад. 6 сотиқ замина мегӯяд 3 дар хона дорад. бо нархи арзон фурӯхта мешавад 60,000 сомонӣ. кадоми конкрет намехарад мега боз муомила мекунед срочна. бародарон, кадомитон ки аз замин территория ки хона мехаред, марҳамат, бо як бори дига маълумоти пурраша аниқ карда гиред. шумо магарам хали хонаҳои фурӯшӣ, замини, квартира ки замини холӣ, мошин дошта бошед барои реклама кардан, марҳамат, сурат ва маълумотро роя кунед, фурӯшта мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. 63 микрорайонда қарор дорад. якхонага квартира аст ки дар 1-ум ошина қарор дорад. доми 4 ошинаи панелния ки дар 1-ум ошинаш қарор дорад. 23 квадрат метр обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни, отоплени ҳаст. дар пеши квартира мегӯяд мактаб ҳаст, садиқ, мағоза, ҳамин хел чизо дар пеши квартира ҳаст. ремонти хона мегӯяд средния, яъне ки миёна аст, яъне ки нархша
арзон мефурӯшад мегӯяд як хонага астай, якум ошина 4 ошина дом астай бо нархи 180,000 сомонӣ открытый лестницай. Ремонтуш средний. Бардороне ки муҳоҷире ки аз Москва хеле хоҳиш кардан ки хали квартирао ёфта арзон шон баҳри шумо дӯстони азиз 60 микро марамат метавонед ки дар рақамушон занг зада бештари маълумота гирен марамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Қурғон-Тепа яъне ки шаҳри Бохтар ноҳияи Вахш деҳаи Шаршар гуфтагӣ астай соҳибшон. Опши мега 6.5 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки хона коробка астай якта калидори 3/5 хона мегад шкатур баъзе ҷоғош кардагӣ астай яъне ки документуш 100% обсвет дорад хонаи навсохтай яъне семинблокати омода шудааст. дӯстон хай бо дигар маълумотои пуррашам мегирем хай ман намедонам ҳамин хел соҳибшон маълумот додагӣ аст ки документ 100% ҷои обӣ астай одамо зиндагӣ доранд бо нархи 140,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. кадоми конкрет намехарам мега боз савдо ва муомила мекунем 4 дар хона ванна ҳамхел чӯшам отдельни дар дуруни хона ҳаста кухонишам дуруни хонада кардагӣ ҳастанд. хона чиқазе хона коробка аст дигар сохтумонша хатон мекунем боз арзон мешавад. бозам агар такрор шуд дӯстони азиз лайки бепулам хе ҷиқин ва навора то охираш тамошо кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино ду гуфтагӣ аст кӯчаи Асадулло Ғуломов амихел маълумот аст ки ҷойша ки нафаҳмед аз соҳибашон мегирем. Як хонага квартира аст дӯстони азиз дар дуюм ошина қарор дорад 29 квадрати метр ки обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом кондитсионер термис ҳамаш қоида аст ки хона ягум расхо надорад мега фақат медонед зинда ҳамаи ремонтҳои замонави ҳамаи расхоча кадагиа мега соҳибшон яъне ки кондитсионер электроплита микроволновка печка термис ҳамаша қатишон медонед отопление дора мега соҳибшон. пеши бозорча мактаб ҳамаш дар пеши аптека мега дамихе тихи района мега ҷои оромӣ ҳамсояҳо одамои хуб аст мега соҳибшон. хай чихелазе ремонти замонави якхонага 29 квадрати метр бо нархи 250,000 сомонӣ фурӯхта мешавад боз савдо ҳам дорад. ба кадом ба шумо ки ягон ҷош агар ки фаҳмо набошад марамат тамос гирем бештари маълумотша ба шумо мефаҳмонам фақат одамони харидор. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Исфара яъне ки ноҳияи Исфара шаҳри Исфара дар деҳаи Гузлон гуфтагӣ аст соҳибшон яъне ки шаҳри Исфара деҳаи Гузлон ҳамин хел маълумот аст 6 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр якта калидор навес кухни баня дорад. хона чихеле хона коробка аст обсвет дорад бо нархи арзон мефурӯшад мега 115,000 сомонӣ. дӯстоне ки аз территорияи ҳамихе Исфара хона суроғ карда буданд ин агар ки ба шумо мувофиқ бошад марамат бо бештар маълумота гирем 6 сотиқи ровна замин 3 дар хона коробка қати калидор навесаш аст. баъзе хонаҳоша уже паталоқуш дага аст баъзе корош мондагӣ аст. марамат тамос гирем бештар маълумота гирем. шумо агарам хали хонаи фурӯшӣ дошта бошед хоини фурӯш дар мондан яъне ки реклама дар мондан метавонед ки суратҳои хонатона мошинтона яке ягон чизига дошта бошед ягон техника дар номери имо ба WhatsApp роя кунем мо рекламата мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайк бепул намонед ва навора падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ дар 46 микрорайон яъне ки диагностика. як хонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад доми 4 ошина аст дӯстон аст ки дар 4-маш қарор дорад 28 квадрати метр обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термис ва кондитсионерам дора мега соҳибшон открытый лестница не ки ремонтуш хай миёна аст ки ремонт барои зиндагӣ мешавад хоҳем як ремонт мекунем фақат ҳамин як ремонти пурраи нав надорад дига ҳамаҷо 100% ки кондитсионер мега дорад термис открытый лестница ҳамаш қоидаи отопление бо нархи 215,000 сомонӣ фурӯхта мешавад боз савдо ҳам дорад конкретно одами айниқи мехаридагӣ мега занг зана савдо мекунем срочно сундар курай. як хонага дар 4 ошина 4 ошина дом аст. ба кадоми шумо ки лозим аст марамат тамос гирем пурраи маълумотша метавонед аз рақаму шурофа фақат дастгир кардана фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар совхози 4 гуфтагӣ аст соҳибшон
аз роҳи калон мегӯяд 200 метр мегӯяд боло астаи соҳибшон. Ин ҳамҷа бо аз боло сурат гирифта ҳастанд ва аз пешам сурат гирифтаанд. 10 сотиқ замин астае ки 4 хона кардагӣ мегӯяд ду хонаш мегӯяд уже барои нишаст мегӯяд омода астае. Намедонам хел мегӯяд обшим 6 дар хона астае бардон ки ошхона, анҷомхона, ҳаммом, ҳоҷатхона мегӯяд дорад. Хайдеса хона баъзеош коробка астае, неки дуташ мегӯяд барои нишаст ҳастае, яъне ки нимкола кадагӣ ҳастанд. Ин суратҳои навша кӯнаша хайбохтон аниқ када мегирем бо нархи 160 000 сомон. дӯстони азиз ки боз савдоам хона мегӯяд коробка астае, бо хай маълумоти пураша гирем. Арзон мешавад мегӯяд фақат одамони харидор дорад. квартираи фурӯши навбатӣ астад дӯстон қарор дорад. инам дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон мегӯяд ҷои беҳтаринае. духонага квартира астае дар 12-ум ошёна қарор дорад. 47 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис дорад ки ремонти замонавӣ. духонага 12-ум ошёна 47 квадрати метр, лифт ҳамаш ҳастае. дигар саволои дигаратон мега ба телефон мега ҷавоб метем мега соҳибшон. нархаш 255500 сомония. дӯстони азиз ки ин нарха соҳибшон мондагӣ ҳастанд. кадомитон ки мехарен арзон мекунен чизе мекунен, яъне ки дигар маълумотои пурра мега телефон кати, яъне Зарафшон 255500 сомонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст марҳамат занг занед, бештари маълумот чагирем. фақат аз шумо танҳо хоҳиш ки лайк номонен ва навора имконат бошад падилса кунед. хонаи фурӯши навбатӣ астад дӯстони азиз. хонаи фурӯши назди ҳавлига астад ки қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар деҳаи селхоз гуфтагӣ астад. соҳибшон хонаи истиқоматӣ шаҳри Душанбе деҳаи селхоз. 6 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, баня, кухни, ошхона дорад. ремонти хона ремонти средни аст, яъне ремонтш пурра нест, яъне ба дили хитон бо када мегирен, хай барои зиндагӣ мешавад. об свет ҳамаш ҳастае. бо нархи 160 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо савдо мекунем мега дарахт ва кат ҷои нишастгоҳ навез дорад. ҷоша ки нафаҳмида бошед метавонед ки тамос гирифта аз соҳибашон маълумотои пурраша гирен, яъне ки бардоне ки дар комментариҳо хоҳиш карданд ки аз территорияи шаҳри хуҷанд хонаи заминӣ монем, ина пешниҳод шид, мо ба шумо пеш кардем хонае ки арзон аст 160 000 сомонӣ хонаи тайёр. дар куҷои район куҷое ки маълумоти пурраша марҳамат занг занед хитон бо гирен марҳамат. квартираи фурӯши навбатӣ астад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар 33-ум микрорайон гуфтагӣ астад, пеши бозори Балхта қарор дорад. духонага квартира астад дар 9-ум ошёна қарор дорад ки доми 14 ошёна астад, дар 9-умаш қарор дорад. 56 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, телевизор, евроремонти замонавӣ кардагӣ астад, техпаспорт, ҳуҷҷат ҳамаш қоидавӣ. дута лифт дора мега пастяни кор мекунад, обсвет мекунад, яъне ки пастяни ҳастае. пеши управлени гаи мешавад 33 микрорайон пеши бозори Балх. ремонти замонавӣ ҳамаш қоидавӣ, лифт пиф ҳамаш кор мекунад. 56 квадрати метре. дӯстон куҷоша ки нафаи аз соҳибашон, яъне ки бо аниқ қадам мегирем. бо нархи 345 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, боз савдо ҳам дорад. ин нарха мо мондагӣ, ин нарха соҳибшон худшон мондагӣ аст ки ремонти мега арзанда аст, ҷои беҳтарина, ҳамаи хона шароитош муҳайё астае. бо нархи 345 000 сомонӣ. ба кадоми шумо маъқул аст марҳамат тамос гирем, бештари маълумот гирем. шумо агарам хари квартираи фурӯши хона замин дошта бошед, рой кунед, дар фурӯш мегузорем. ин буд 12 хонаи фурӯши то видеои оянда. худо нигҳбонтон.